дар рӯзи сеюми чемпионати ҷаҳон миёни ҷавонон оид ба ҷудо дар вазни 81 килограмм Суннатулло Лоиқов ва Муҳаммаҷон Абдуҷалилов Тоҷикистонро намояндагӣ карданд. Мутаассифона ҳарду ҷудокори мо ҳанӯз дар марҳилаи муқаддамотӣ дучори шикаст шуданд. Суннатулло Лоиқов дар даври аввал бар Рамдел Пастел аз Эстония дастболо шуд, вале дар рақобати дуюм аз ҷудокори Молдова Михаил Латисев шикаст хӯрд. Муҳаммаҷон Абдуҷалилов дар нахустин рақобаташ дар Голден Скор аз варзишгари бо таҷрибаи Чехия, чемпиони ҷаҳон миёни наврасон дар соли 2019 Адам Капецкӣ шикаст хӯрд ва аз идомаи ҳунарнамоӣ дар чемпионати ҷаҳон бенасиб гашт. Ҳамин тариқ дастаи ҷавонони ҷудои Тоҷикистон бо як нишони тиллои Эмомалӣ Нуралӣ дар вазни 66 килограмм мусобиқаро ба анҷом расониданд.